салому алайкум дӯстон. паплинои атлас нусхара арзон кардем. 200 сом либосш буд 170 кардагем. касе ки ду либос мегира 300 сом. доставка ба ҳама ҷоро дорем. бо диққат рангош тамошо кунед. беҳад монтаж ғавшшӯе сер санган ҳамаш. адрес мо 1 дарвозаи пажарка дасти рост мегардем 4 қатор 119 дукон. касе ки ай пеш омада не номерои телефон ҳаст ёки ватсап данависед ёки занг занед ёки касе ки адреса намеёяд ягон савдогара пурсад нишонтон метавам. адрес мо бозори Корвон дар рияди Обтои 1 дарвозаи пажарка дасти рост 4 қатор 119 дукон. доставкаро ба ҳама ҷоро дорем. ин гӯшам нигоҳ кунед чӣ қиматаш шуд. доинки ғавзе 4 та ранг дорам. ҳамаш сангошон сангои тоза Сваровски подсвети хидаш сангзаге. сангошон серсанга. бо диққат тамошо кунед чӣ сангои хушдаге. касе ки ду либос мегирад 150 сомонӣ мешавад. доставка дохили Душанбе Ройгон.